дар шаҳри ҳисор саҳми соҳибкорони маҳаллӣ дар корҳои ободонию бунёдкорӣ хеле назаррас аст, зеро бо шарофати истиқлолияти давлатӣ, татбиқи сиёсати иқтисодии ҳукумати мамлакат ва амалӣ гардидани барномаи дастгирии давлатии соҳибкорӣ барои пешрафти фаъолияти соҳаҳои мухталифи ҷомеа тамоми шароити зарурӣ фароҳам гардидааст. дар ҷавоб ба ин таваҷҷӯҳи давлату ҳукумати мамлакат дар самти таъмини рушди шаҳру деҳоти кишвар, соли равон дар марказ ва деҳоти шаҳри ҳисор аз 700 иншооти таъиноти гуногун бо саҳми соҳибкорон наздик ба 200 иншооти хизматрасонию маишӣ сохта шуда, сохтмони боқимондаи иншооти дигар идома дорад. мо соҳибкорони шаҳри ҳисор дар арафаи ҷашни 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон бинои баландошона сохта истодаем бо ҷойгиршавии маркази савдо ва хизматрасонӣ. дар ин бино як зиёда аз 18-20 нафар бо ҷои кори доимӣ кор карда истодаанд. Бино охири соли 2019 сохтмонаш оғоз ёфта, анҷомаш то ҷашни 30-солагия ба истифода дода мешавад. Тасмим гирифтем барои ободии шаҳри ҳисор, барои 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон як бинои баландошона сохта барои ободии ҳисор сохта ба истифода диҳем. тӯли 3-4 моҳ шуд мо сохтмон кардастем. сохтмон идома кардастааст. кӯшиш мекунем ки то 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон сохта ба истифода диҳем. бояд гуфт ки бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри ҳисор шумораи чунин корхонаву иншоотҳои бузург хеле афзуда аст, ки бо ба истифода додани онҳо садҳо ҷойҳои нави доимии корӣ ташкил мешаванд. бояд гуфт ки дар асоси ҳадафи чоруми стратегии давлат ин ҳам саноаткунонӣ босурат дар шаҳри ҳисор чандин корхонаҳои истеҳсолӣ ба нақша гирифта шуда то имрӯз чанд тои он сохта ба истифода дода шуд, ки имрӯз фаъолияташон хуб баро монда шудааст. мо кӯшиш ба харҷ медиҳем ки иншоотҳое ки аз ҷониби соҳибкорон ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри ҳисор ба нақша гирифта шудааст, пурра бо сифат сохта ба истифода диҳем. мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри ҳисор дар якҷоягӣ бо соҳибкорон мақсад доранд ҷиҳати беҳтар кардани хизматрасонии соҳаи иҷтимоӣ минбаъд низ корҳои созандагию бунёдкориро идома диҳанд. аз навсозӣ ва таъмири роҳҳои деҳот ва кӯчаҳои шаҳр низ аз ҷониби масъулин муташаккилона ҷараён дорад. айни замон дар шаҳри ҳисор зиёда аз 70 километр роҳҳоро аз таъмир баровардем ва дар ин шабу рӯз таъмир бо сурат идома дорад. бо ҷалби бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри ҳисор роҳҳои байни деҳавӣ ва байни шаҳрӣ бо ҷалби соҳибкорон зиёда аз 10 километр роҳҳо ба нақша гирифта шудааст, ки асфалтпӯш ҳам намоем. аз ҷониби соҳибкорон як пули мошингузаре ки борбардориаш 40 тонна аст бо пуррагӣ сохта ба истифода дода шуд. сокинони ин гӯшаи кишвар дар азми онанд ки ҷашнҳои миллии кишвар аз ҷумла 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо дастовардҳои назаррас истиқбол гиранд.